салом алейкум мардуми шарифи Токисон, умедворам хуб ҳастед. Иқболи Даюс ва ғуломи Тайюбкаи Израил. Чӣ бизӣ кардам? Вақте ки мебурам мегӯм стоп геноцид дар Ғаза, стоп геноцид дар Ғаза, магар ин бизӣ аст? шумо ба ном мухолифи тоҷик ин гапро гуфта наметавонед, барои ки шумо Даюсо ғуломи асри 21 ҳастед. Иқболи Даюс, бо диққат гӯш кун. Як соли зиндонӣ будуни айб, қиссаи доктор Ҳусам Абу Сафия, директори беморхонаи Камол Адвон дар Ғаза. Ин докторро ҳукми қатл интизор аст, барое ки мардуми Фаластинро ёрдам мекард. Бе свет, бе наркоз оператсия мегузаронд. имрӯз вазири террористии амнияти миллии Израил Итамар бин Гвирд гуфт ки барои ин доктор ҳукми қатл интизор аст. ин гапро шумо гуфта наметавонед. Айсоқ Фаи гуфта метавонад, барое ки ғулом нест ранги шумо. Демократия. ғулом кӣ буда? Ба ном мухолифи тоҷик. Иқболи Даюс мефаҳмам, алам дорӣ. Кӣ буди Даюс? Чӣ шидӣ? миллионҳо мегузашт. Иқболи Даюс, гуфта будам, боз такрор мекунам. 120,000 зиёд именно ти Даюси гурӯҳи бисёри мошенникода пул рӯй кардиян. Мардуми моҷир. 21,000 зиёд фақат вилояти Қатнон буд. иҷо шидан. имрӯз ти Иқболи Даюс буромада гуфтеси ки ӯ соҳибкора тӯҳмат кисан. мада ягон пул рӯй кардаги нестан. Иқбол, бисёр соҳибкорро пишти панҷара мераванд. ман ваъда додаем, кадом шакале ки шумо да ба ном мухолифи тоҷик 1 рубл рӯй кардие, пишти панҷара ҷӯшад. магар ин бизӣ аст? Не, ин мардӣ аст, ин ватандӯстӣ аст. зидди чумошнико балоса бурдан. мара Аюби тоҷикзода мегӯям. ва фикрам ҳама шумо ба ном мухолифи тоҷик фаҳмидед. якҷон ташаккур ҳамватанони азиз.